дар мавсими нави сайёҳӣ ширкати Адрастур сайёҳати хотирмонро ба дӯстдорони сайру сайёҳат ба шаҳрҳои Анталия ва Истанбули Туркия, шаҳрҳои Пхукет ва Бангкоки Таиланд, Вьетнам, Ҳиндустон, Шри-Ланка, Омон, ҷазираҳои Малдив, Қатар, Дубай, ҷазираи Хайнани Чин, Малайзия, Озарбойҷон, Гурҷистон ва Узбекистон пешниҳод менамояд. Ҳамакнун шурӯъ аз аввалҳои моҳи май Адрастур сайёҳати хотирмонро ба шаҳри Шармул-Шайхи Мисри Араб тариқи хатсайри мустақими ҳавоӣ роҳандозӣ менамояд. Дар ин сайёҳатҳо ширкати Адрастур хизматрасониҳои сатҳи баландро шурӯъ аз омода кардани раводид то хариди чипта, меҳмонхона, роҳбалад, нақлиёт ва ғайра ба шумо анҷом медиҳад. ғайр аз ин ширкати сайёҳии Адрастур бастаҳои сайёҳиро тариқи Алифбонк бо Насия пешниҳод менамояд. сайёҳати худро дар мавсими навбатӣ бо Адрастур хотирмон сипарӣ намоед. нишони мо шаҳри Душанбе, кӯчаи Айни 9 дар шафати мағозаи техникии Оинаи Нилгун назди маркази савдои Пайкар. телефонҳо барои маълумот 987 6092 987 6094 444 25 55 20.